Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед, ширкати Шифофармо тӯли чанд моҳ мешавад ки бо бисёр блогерҳои машҳури тоҷик ҳамкорӣ мекунанд ва ширкати Шифофармо ҳамеша дар фикри муштариёни худ аст ва барои онҳо беҳтарин пешниҳодҳоро таъмин мекунад. Доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ ва боз дигар доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро шумо метавонед худи ҳозир аз ширкати Шифофармо харидорӣ кунед. Барои ин ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Чемпиони UFC дар вазни нимёна Камаруддин Усман гуфт ки дар вазни ним вазнин баромад кардан мехост. ӯ дар яке аз охирон интервюҳои худ гуфт ки барои худ визувҳои нав мекофт ва ҷиддӣ қарор баровард ки дар дигар вазн баромад кунад. Аммо Усман ба вазни миёна баромадан нахост, чунки чемпион дар вазни миёна дӯсти ӯ Исраил Адесаня буд. Барои ҳамин ӯ хост ки ба вазни ним вазнин барояд ва бо чемпиони ҳамонвақтаи ним вазнин Ян Блахович муҳориба гузаронад. Биёин суханҳои Усманро гӯш мекунем. Ман мехостам ки аз вазни ним миёна ба вазни ним вазнин баром, яъне Исраил Адесаняро дар қафо гузошта бо Ян Блахович дар вазни ним вазнин муҳориба гузаронам. Чунки ман беҳтарин ҷанговар новобаста аз вазнам ва ман мехоҳам ки ин чизро исбот кунам. Фарқ надорад ки вазни ман чанд қадар мешавад. Ба назари ман ӯ дар ҳақиқат барои ман рақиби хуб аст. фикр мекунам ки ман ӯро шикаст дода метавонистам, гуфтааст Усман. ва дӯстон, бояд гуфт ки Усман ин корро соли гузашта кардан мехост, вақте ки Ян Блахович чемпион буд. акнун чемпиони вазни ним вазнин Гловер Тейшера аст ва ӯ Усманро шикаст дода метавонад. Ана зидди Блахович дар ҳақиқат камару Усман имконияти хуб дошт, чунки Блахович боксёр аст, яъне зарбазан, а Усман боша гӯштингир ва аз гӯштинги худ истифода бурда ӯ метавонист ки Ян Блаховичро шикаст диҳад. шаби гузашта президенти UFC Дана Вайт дар суҳбат бо журналистҳо гуфт ки ташкилот барои ташкил кардани муҳориба байни Тони Фергюсон ва Майкл Чендлер кор карда истоданд. Марҳамат суханҳои Вайт. шумо аз ман мепурсед ки дар кадом муҳориба мо кор карда истодаем, аммо ҳар дафъа вақте ки ман ин чиза ба шумо мегӯм, шумо журналистҳо ин корро ба як шови беақлӣ тартиб медиҳед. мо айни замон дар ташкил кардани муҳорибаи Фергюсон ва Чендлер кор карда истодаем. ана акнун метавонед рафта дурӯғгӯӣ кунед, гӯё ки ҳамаи кор ҳал шудааст ва аллакай ҷанговарҳо дар шартнома имзо монданд, то ин ки менеҷерҳои онҳо ба ман занг зада шикоят кунанд, гуфтааст Вайт. ҳамчунин Дана Вайт оиди муҳорибаи Фрэнсис Нгану ва Сирил Ган фикроша баён кард. ман фикр мекунам ки муҳорибаи асосии турнири UFC 270 ҳамаро ҳайрон кард. боварӣ надорам ки ягон шахс интизор буд ки Нгану ба муҳориба мебарояд ва гӯштинг мегирад. ман аз нақшаи Фрэнсис сахт дар ҳайрат будам. ин чиз аҷоиб буд. барои Нгану пеш аз ин муҳориба дар гӯштинги худ кор кардан нақшаи беҳтарин буд. ман тасдиқ карда наметавонам, чунки ман чизро намедонам, аммо қариб боварӣ дорам ки Сирил Ган дар вақти тамринҳо дар гӯштинги худ кор кардагӣ набуд. барои ҳамин Нгану ҳамаи корҳои худро бениҳоят хуб ба анҷом расон, гуфтааст Вайт. дӯстон, дар ҳақиқат ягон кас аз Нгану гӯштинг интизор набуд, аммо бояд як чизро қайд кард. аз рӯзе ки Усман ва Нгану бо якдигар тамрин мекунанд, гӯё ки онҳо стилҳои худро бо якдигар иваз карданд. Усман рақибони худро ба монанди Нгану ба нокаут рӯй карданро оғоз кард, а Нгану боша бо рақибони худ гӯштингириро оғоз кард ба монанди Усман. шумо ин чизро аҳамият додем дӯстон ё не? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Чарлз Оливейра бо рекорди 32.8 ва довталаб Ҷастин Гейҷе бо рекорди 23.3 рӯзи 7 май дар турнири UFC 274. ана акнун дӯстон метавонед прогнозҳои худро дар комментария нависен ки дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад. албатта ки бисёриҳо ба ғалабаи Чарлз Оливейра боварӣ доранд, аммо Ҷастин Гейҷе рақиби осон нахоҳад шуд ва ӯ албатта ки барои ғолиб шудан имкониятҳои хуб дорад. ба фикри шумо дӯстон, кадоме аз онҳо аз ин муҳориба ғолиб мебарояд? ҳатман фикротонро нависен.
дӯстон, чӣ хеле ки дар навори гузашта гуфта будем Шлименко осеб гирифтааст ва муҳорибаи ӯ зидди Фаридун Одилов метавонад ки баргузор нагарда ва мо гуфта будем ки рақиби навбатии Фаридун чемпиони AMC Fight Night дар вазни миёна Владимир Миниев шуда метавонад ва имрӯз худи Миниев барои ин муҳориба розигии худро дод ва гуфт ки агар Александр Шлименко моҳи март ба муҳориба баромада натонад, пас ӯ метавонад ки зидди Фаридун ба муҳориба барояд, то ин ки соҳиби ду камарбанд шавад. Ну, мне кажется, это отличная история, чтобы предложить, провести объединительный бой, чтобы долго не тянуть с этим. Тебе интересен в том числе Фаридун Одилов? Мне интересен пояс и UFC и объединение поясов в весе 84 килограмма. дӯстон, шумо чунин муҳорибаро дидан мехостен ё не ва ба фикри шумо агар чунин муҳориба баргузор гарда ки ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротона нависен дар канал обуна шавен. То боздид Хонаободу Сарбаланд бошен.